духтури дандон дар шаҳри Москва. Бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошанд. Ҳама намуди бемориҳои дандонро табобат мекунанд. Барои сафед кардани дандон, барои пломба мондани дандон, барои табобат кардани хунукиҳои дандон, ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед. духтури дандон бо нархи арзон ва дастрас. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод ҳастед. Ахбороти нав ба маълумоти шумо мерасонем. Дар Москав марказҳои санҷиши малака барои муҳоҷирон боз карда мешавад. Дар пойтахти Русия барои шаҳрвандони хориҷӣ ки мехоҳанд дар ширкатҳои сохтмонии минтақа кор кунанд, марказҳои махсуси санҷиши салоҳият ифтитоҳ карда мешавад. дар ин бора Нуждин, муовини раиси маркази муҳоҷирати пойтахт, дар мизи мудаввари Ассотсионии миллии бинокорон изҳор доштааст. Дар Федератсияи Русия шаҳри Москва ва Московский област изҳор доштанд ки барои муҳоҷироне ки мехоҳанд дар биноҳои сохтмонӣ кору фаъолият кунанд, як марказе кушода карда шавад ва баъдан муҳоҷирон метавонанд ки дар ҳамон марказ муроҷиат намоянд барои худшона номнавис кардан дар биноҳои сохтмонӣ кору фаъолият кардан. ва гуфта мешавад ки марказҳои санҷишӣ кушоем, зеро корфармоён бояд дониши довталабро санҷанд, гуфт Нуждин. яъне дар ҳолате ки маркази санҷишӣ барои муҳоҷирон кушода карда мешавад, ҳар як шаҳрванди хориҷие ки муроҷиат мекунад барои номнавис кардан, яъне аз ӯ суолҳо мепурсанд, дониши ана ҳамон коргара месанҷанд, нафарҳое ки кор мефармонанд. пас аз ин санҷиш ба қаламрави Русия парвоз мекунанд ва дар он ҷо ӯро корфармо пешвоз мегирад ва дар маркази муҳоҷиратӣ мо маҷмӯи пурраи хизматрасониҳои марбут ба гирифтани патентро дастрас мекунанд, ки таҷриба метавон дар ҳамон рӯз ба кор шурӯъ кард. дар ин борае ки патент дар ҷумҳурии Тоҷикистон тоғрӣ мекунанд ва пеш аз сафар кардан ба Русия кору фаъолията дар иҷа пайдо мекунанд, озмун мегзаранд ва имтиҳон мегзаранд, дар ин борарам як видеои алоҳида мекунам ва баъдан ҳамаша мефаҳмонам ки дар иҷа тексти кӯтоҳ омадагӣ ва пурра гуфтагӣ шудагӣ нестае ки чӣ гуна нафарҳо, чӣ гуна шаҳрвандо метавонанд ки пешакӣ аз ҷумҳурии Тоҷикистон кор биёванд ва патентҳоро торӣ кунанд, бираванд сразу кору фаъолиятшона сар кунанд. Тамошобинони азиз, оли бисёри нафарат менависонанд ки боз қарори нав аз куҷо биромад, оё ҳар рӯз қонуни нав мебирояд. бародарҷонои ман, нафарое ки мара тӯли 5 сол шидаи тамошо мекунед, шумо аллакай медонед ки ман ҳар чизе гап мезанам, бе далел, бе асос гап намезанам. вақтон медонед ки ҳама рӯза тағйирот ва иловаҳо дар ҳар давлатҳо вуҷуд доранд. ман ҳамаи ҳамин чизҳоро ба назар гирифта пешниҳоди шумо мекунам. доруҳои табиӣ аз ширкати шифофармо барои шумо. инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, инчунин доруҳо барои нест кардани простатит ва зиёд кардани қувваи мард, доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. инчунин нафарҳое ки мехоҳанд ҳиҷомаи бепул кунанд, шумо ҳам муроҷиат кунед. Файзали нависондай: ака ассалому алайкум, дар ҳамин саволи ман ҷавоб тиҳед, илтимос. ман запрет дорам, ай граница уведомления додам, сроки запретам ҳамуҷада нависондагие. метавонам баъди ҳамун срок ба Россия равам. ҳамун сроке ки нависондагие, ҳамун муҳлат ба охир бараса, бале, баъдан метавонед ки вориди Федератсияи Россия бошед. Мюзик нависондай: ассалому алайкум, акаи Сорбон, илтимос саволи мара ҷавоб диҳед. мара регистратсиям дар дани базам набиромад, ман лекин патент дорам, мара суд карданд, видварения заданд. ҳамура жалба карда мешава, ака илтимос саволи мара ҷавоб диҳед, ака пешакӣ раҳмат. дар ҳолате ки ба воситаи ошибкаи худатро видварения мекунанд, ту наметавонӣ ӯра кушода, вале дар баъзе ҳолатҳое ҳастае ки бе ягон сабаб шуморо ҷарима мекунанд, видварениятон мекунанд. дар ин ҳолат шумо метавонед ки аз болои қарори суд ана муроҷиат кунед, аризаи болоӣ ба мақомотҳо бинависонед. дар ҳамун коғазе ки дар шумо метиҳанд видваренитон кардагиянд, дар охираш нависондагие ки шаҳрванд то муддати 10 шабонарӯза ҳақ дорад ки аз болои ҳамин қарори суд абжаловат кунад. Шамшод нависондай: ака коллеҷи тиббӣ бихонӣ, хизмати ҳарбӣ мебаранд ё не? Пешакӣ раҳмат.
баъди буд кардани коллеҷ ба хизмат шуморо даъват мекунанд, дар вақти таҳсил даъват намешед. Исматулло нависонда: ассалому алайкум, ака ман 2 штраф дорам. Мегӯянд ки 2 штраф дошта бошӣ 3 сол пас патент наметан. Ҳамин ростае? Ин гап дурӯғае. Агар дар 1 сол зиёда аз 3 та штраф дошта бошед, баъд мушкилӣ мешавад шумо. Мисол, шуморо метавонанд ки запрет навес кунанд дар ӯ ҳолат. Алиева нависонда: салом ака, чӣ хелен? Як чӣ пурсиданиям. Агар илоҷтон бошад ҷавоб диҳед. Миннатдорам. Марҳамат, ягон савол боша метавонед ки саволта дар комментария ё ки дар Инстаграм бинависонед, суҳбат мекунем. Хоҷаев нависонда: ассалому алайкум, акаи Сормон, шумораи билет чандае? Дар конкурси нави мо як хатогӣ кардем ки шумораи билета фаромӯш кардем дар видео гап задем. Видеои ояндае ки призора бо нишон метиҳем, дар ҳамон видео ҳамаша бо официална дастканална ба шумо мегем. Просто шумо оз бидроед ай конкурси нав билет харидан бигирем. Рамазон нависонда: ассалому алайкум, акаи Сормон, дар Москва қарор дорам. Чӣ хел праваи тоҷикӣ гирем? Илтимос ҷавоб медодем. Дар посолство мерем муроҷиат мекунем. Ба воситаи посолство баъзе ҳолатҳое ҳастае ки иҷозат метиҳанд мегирем, вале бисёри ҳолатҳода наметиҳанд, то дар Тоҷикистон набошен. Агар Юнусов нависонда: ассалому алайкум, сози ака, як савол дорам. Мигратсионкаи занма ба чам даронда, скоч кардам, аз аэропорт мегзара акаҷон. Агар амура хонда бошававу мақсад гум нашида боша ягон ҳарфаш ё ки ягон ҷои ном дигар чизош, ягон мушкилӣ намешавад. Али Қувватов нависонда: ассалому алайкум, сози акаи Сормон, зинда бошӣ. Масъалаи патентспорӣ душанбе қабул кадесай маълумот медодӣ. Пешакӣ раҳмат. Дар ин мавзӯъ гуфтем ки як видеои алоҳида мекунем, камтари дигар маълумотҳои аниқ ҷамъоварӣ кунем, баъд ҳамаша мефаҳмонем насиб. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем то наворҳои оянда. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.